дипломатҳои тоҷикистон мегӯянд 95 кӯдаки тоҷикро барои ба ватан овардан сабти ном карданд ва бар асоси муқаррароти қонунӣ бояд модарони онҳо ки ҳукмҳои тӯлонии зиндон гирифтаанд барои бозгардонидани онҳо иҷоза бидиҳанд. зубайдулло зубайдзода сафири тоҷикистон дар кувайт ва ироқ ки барои баргардонидани кӯдакони тоҷик аз ҷониби ҳукумат вазифадор шудааст, дар суҳбат ба радио Озодӣ гуфт, аз 43 зани тоҷик 15 нафар барои фиристодани кӯдаконашон ба ватан розӣ нашуданд. аксарияти онҳо мегӯянд ки мо баъд аз ба ироқ омадагимон тақрибан ки хештабор ё падару модар ба мо намехоҳанд гап зананд, намехоҳанд суҳбат кунем. барои ҳамин мо намехоҳем фарзандомо унҷо фиристем назди кӣ мераванд. ва мо ба онҳо гуфтем ки мо ба шумо кафолат медиҳем ки фарзандои шумо ҳама хештабори худатон, ҳар нафаре ки худатон зарур мешуморед, онҳо мегиранд. дипломати тоҷик гуфт бо пайвандони ин занҳо дар тамос ҳастанд ва ба ҳар сурат кӯдаконро бармегардонанд. зубайдулло зубайдзода мегӯяд аз мақомоти ироқ хостори авфи занони зиндонии тоҷик шуданд. ба гуфтаи сафир, аксари занон фиреб хӯрданд ва дар бораи ақидаҳои Дииш тасаввуроте надоранд. аз ин рӯ ба гуфтаи ӯ мумкин аст ҳукумати ироқ онҳоро авф кунад.